Биё бурчоткада, биё бача, бурчоткада биё, ина бурчоткаора бин. Санго чи ака? Декоративный бо чизаш. Чи доллар чи? Бурчаткаи долларо. Лук ҳама аз 100 квадрат бигира, бо як дона лук дига бо подарка мекунӣ фурам. Бордюро на поли ранга ака. Дар дигар ҷо 60-70 сумш меган, амира 70 сум тесен, дар намун аворо хитам тамошо кардем 70 сум. Ина дӯстони азиз, бурчаткада биёед, бурчатка арзон шуд. Ина макони бурчатка буд омадем ака. Дӯстон куҷо ака? Шаҳри Бухтар ака. Биё бурчоткада, биё бача, бурчоткада биё, ина бурчоткаора бин. Ҳозир ман чанд ҷоё рафтам, съёмка кардам. Худтон бинед, тамошо кунед, каналмо тамошо кунед. Чанд ҷода ҳаста бурчатко иҷада нисбат дигар ҷо арзонтар дӯстони азиз. Як бор видеомон то охирша тамошо кунед. Ҳамаша якта якта нархошона гап мезанем дӯстони азиз. Сар кардем. Аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Аз шумо боша якта ҳар дуи лайк. Салому алайкум ака. Ва алайкум ака. Нархи бурчаткаро як бор мефаҳмонед ака? Нархи бурчатка 55 сум то 65 сум рангаш, вобаста ба рангша. Бо дигар рангошам ҳаста арзонтаре бо 50 сум. Номаш чи ака? И Самарқандӣ. И Самарқандӣ, а? Чанд та шак квадрат мебарад? 14 калон, 14 та майда. Ина бо дигар намучам ҳаста. Эй? Ё ҳаста, баъд ина и гили туркия ҳаста. Чанд сум? 60 сум, 65, 60 мешавад. Ҳа, объём бигира, бо хай скидка дора бо. Ё чи ака? Вай ранги сафеда, инам 70 сум. Наке чема бақват чия. Нака. 11 калон, 11 та майда. Чанд сум ака? Ё 65 бо арзон мешавад. Ай, ё ҳам ҳамин вобаста ба свеча 55 сум ҳам дора. Чи ака? Сокол ака. Чи намуди бигай сокола тайёр мекунем 55 сум квадратиш. 13 ва 2 дона як квадрата. Ин санго чи ака? Декоративный бо чизаш. Декоративный санго. Ана ё чанд ака квадрат? Квадрат 60 сум то 80 сум. Ма гули буду. Чанд сум ака? Квадрат 60 сум. Баъд ина ё чоркунҷо аста бо ё версал 50 сум, 55 сум квадратиш. Ака чанд сум ака? Чӣ хелияи? Як квадрат 60 сомон ака. А инаиш 55 сум. 55 сум. Чанд та шак квадрат мебарад? Калон калон мебарад? Чанд та шак? 10 та калон, 10 та майда. Иш акаҷон? Як квадрат 55 сум. Светои зардаш дигар нарха. Ку ака? Чӣ гуфти ака? Гили Баку. Квадратиш 13,2 як квадрата. 65 сум, 60 сум квадратиш. Баъд светои сериш 55 сум. И чи ака? Ё донаш 15 сум. Бордюра чи? Барам гил додан яъне бурчатка. Лесисо параш 15 сум. Чи доллар чи? Бурчаткаи долларо. Чанд сум ё? Ё 65 сум квадратиш. Лук ҳама аз 100 квадрат бигира, бо як дона лук дига бо подарка мекунӣ фурам. Як донаш 120 сомона. Лука. Брадвей як квадрат 60 сум то 85 сомона. Ё да хеле майда хуш намешавад? Просто Не, не, ҳам хела. Чанд квадрат, чанд таш чанд квадрат? 5,5 таш як квадрат. Ана их шурӯъ да ака. Чанд сум? 65 сум. Гули турк гуфти, а? Туп тупча. А, туп. Бо дигар светош арзонтар бу. Акаҷон, иш чанд сум? Ин мантана 24 дона шак квадрата. Нархаш? 58 сум. Гили файз ака. Як квадрат 54 сум. Бо арзон мешавад инам. Бо чи свети ҳаст дар кошам мешкинем. Бо арзон мешавад. Новинка ака. Як квадрат шуда мисол 8 дона мерава. 65 сум квадрат ака. Полни ранга. Ина бурчатка бисёр одам мегӯям мрамор, ин намучам ҳаста. Фақат ҳам хеле ҳамаш. Не, наму гило дигар хела мекунем. На ки чем айвая, оно бо сериёи ба қувват дорем, мисол 15 сол аюда кафолат метиҳем. Чем аюрака 15 сол. Лато кам астай. О. Ё чанд ака? Донаш 15 сом. Бесет 10 сом шо. Акаҷон, ҳоз мо брусчаткаро съёмка кардем, нархошро фаҳмидем, лекин бисёр касо мепурсад, амон брусчаткара безадаги устоам ҳаста мега, да? Усто ҳаста, бале, айхимон бигиран ҳаста. О. Пол намерава мезана? Бале, бале. Брусчаткара шаҳри Душанберам бурдесиян. Турсунзода, Муминобод ин тарафҳоам бурдесиян. То шаҳри Тузо, Куйбешам бисёр бурдеста. Раҳмати калом, акаҷон. Зиёда кафолати 15 сола. Барои зимистон. Зимистон да вай намешава хунукида? Бале, бале. Дар тобистонам кафолат дода мешава. Мақсад зимистонам асос барои зимистон сармо назаданаш мо кафолат метиҳем. Дар дигар ҷо 60-70 сомаш меган, амира 70 сом тесен, дар намун наворои хитам тамошо кардем, 70 сом, дамун 58 сомон ака. Бо арзон мешава. Ина дӯстони азиз, бурчатка да биёед, бурчатка арзон шуд. Ина макони бурчатка удомонем ака. Лабой намуд бурчатка ҳаста, лабой намуд гул ҳаста, гулаш. Неҷада тайёр мекуна. Қими Душанбе мега. Инҷа канда иста ина. Рӯша мегӯ. Биё, гарм тайёр шудааст, биё рафтем. Чанд намуд бо хеле бурчатко? Бурчатко як зиёда 60 намуд аст. Мо ака дар реклама да бисёр шуда иҷа нест, дар навор мемонем ака. Суратоша мемонем? Бале, бале. Адрестон куҷо ака? Шаҳри Бохтар ака. Доставка мақсад рӯи шаҳри Бохтар да чӣ мекунем? Агар берун аз шаҳр хай маслиҳат мекунем ака. Номеротон акаҷон? 907 75 10 75. Дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду я лайк қатъи дастгирӣ кунед. Нархҳои ягон чӣ дар кор боша ба комментария нависед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.